дар бораи тригонометрия кунчҳои махсус кор кунем. Дар чизе ки дар ифода мебинем, тангенси 45 синус 30 градус аст ва косинус 60 градус аст. Барои ин албатта ки ин кунчҳоро бояд айзод донем. Тангенс 45 ба чӣ баробар аст? Синус 30 косинус 60. Агар айзод донем, кор кардан осонтар аст. Лекин дар дарси пеш гуфта будам ки айзодкунаш шарт нест. Агар шумо се кунҷаҳоро ифода карда тавонед дуруст ва қоидаи синус косинус тангенсро доред, кор карда мешавад бе айзод кардан. Биёед як бор се кунҷари рост кунҷаро созем. Барои қиматҳои ифодаро монда ва ин се кунҷаро бояд кунем, чунки дунамо дивай дорем, кунҷаи 45 дорем. Биёед акнун кунҷаҳоро ҷойгир кунем. Якун се кунҷа бигзор 30 60 90 бошад. Ин кунҷаро 30 гирем ва ин кунҷаро 60. бинем рӯ ба рӯи 30 кадом тараф нигоҳ кунад, ҳам вақт ба 1 баробар мешавад. Рӯ ба рӯи 90 2 маротиби 30, яъне аҷиди кунҷ 2 маротиба нест, лекин тарафаш 2 мешавад ва 60 ҳам вақт решаи 3. Барои 45 градус, барои 45 градус инҷарам 45 гирем ва инҷарам 45 градус агар гирем, рӯ ба рӯи 45 ҳам вақт 1 ва рӯ ба рӯи 90 решаи 2. ва пас аз ин меёбем тангенс 45 ба чӣ баробар аст? Синус 30 косинус 60 ба чӣ баробар мебошанд? Биёем хеле равем аз қоидаи аввал тангенс 45-ро ёбем. Тангенси 45 ба чӣ баробар аст? Ин тангенс, қоидаи тангенс чӣ буд? Тарафи рӯ ба рӯ тақсими, агар дарс пешна гӯш карда бошем, тамошо карда бошем, дар онҷо ман фаҳмондагиам, тангенс ва рӯ ба рӯ ба ҳамсоя, яъне 1 тақсими 1 ба 1 баробар мешавад. Яъне тангенс 45 ба 1 баробар аст. Синуси 30 градус, қоидаи синус тарафи рӯ ба рӯ тақсими гипотенуза. Рӯ ба рӯ ин 1 аст, гипотенуза ин 2 аст. Рӯ ба рӯ 1 гипотенуза 2, яъне 1 тақсими 2. Косинуси 60, косинуси қоидааш чӣ буд? Тарафи ҳамсоя 60 дар инҷо барои 60 ҳамсоя инҷа мешавад тақсими гипотенуза, яъне инам 1 тақсими 2 баробар мебошад. Акнун биёем ҷойгир кунем ва мисолро кор кунем. Чӣ мешавад? Аз инҷо баробар гуфта кунам, тангенс 45 1 ҷамъи 2 зарби синус 30, ин 1 тақсими 2 аст. Касри ва хати каср 2 зарби косинус 60 бо 1 тақсими 2 баробар мешавад. Ва вақте ки ин 2 зарби 1 тақсими 2 аст, ин ихтисор мешавад, яъне 1 ҷамъи 1 дар сурат мемонад. Хати каср дар инҷо ҳам ино ихтисор шаванд, 1 мемонад, яъне 2 тақсими 1 ба 2 баробар мешавад. Ҷавоби мо 2 аст.